Ман Хайруллоева Мадина, омӯзгори фанни забони англисӣ, курсҳои кӯтоҳмуддат аз фанни забони англисӣ. Имрӯз бо шумо дарси аввалини худро оғоз менамоем ва дарси аввалини мо албатта алфавити забони англисӣ, алифбои забони англисӣ мешавад. Чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем, дар забони англисӣ 26 то ҳарф вуҷуд аст ки 6 тои онҳо садонок ва 21 тои онҳо ҳамсадо. Вале саволе ба миён меояд ки 6 садонок и 21 ҳамсадо чӣ хел метавонанд 26 торо ташкил диҳанд. Дар ин савол ҷавоб чунин аст ки ҳарфи y ҳам метавонад садонок шавад ва ҳам метавонад ҳамсадо шуда истифода шавад. تا ҳарфи забони англисӣ ва тарзи талаффузи онҳо чунин аст: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. вале дар англисии Австралия R низ талаффуз мешавад: S, T, U, X, Y, Z. 26 ҳарфро ташкил медиҳад. Садонокҳои мо A, E, I, O, U ва Y 6 садонокро ташкил медиҳанд. ва инчунин вақте ки донишҷӯён сар мекунанд омӯзиши забони англисиро, онҳо ба баъзе хатогиҳо роҳ медиҳанд, чунки дар алфавити забони англисӣ якчанд ҳарф ба ҳамдигар хеле монанданд ва онҳоро низ бояд азёд кард. дар забони англисӣ на он қадар монандиҳо зиёданд, ҳамагӣ 6 таро ташкил медиҳанд. A бо R, C бо S, G бо J, ин ҳарфҳо ба ҳамдигар хеле монанданд, вале бояд донишҷӯ онҳоро аз худ кунад, то ин ки дар вақти хондан ва ё навиштани баъзе калимаҳо ба хатогиҳо роҳ надиҳад. 26 то ҳарфи алфавити забони англисӣ бо тарзи хондани онҳо: A тарзи хондани E ва I, A овози A-ро медиҳад. B ҳарфи B ва I, B. барои чӣ мо дар ин ҷо ду нуқта монем, дар ин ҷо намонем? Чунки вақте ки дар транскрипсия ду нуқта гузошта мешавад, яъне маънои онро дорад ки бояд ҳамин ҳарфро камтар кашида талаффуз кунем, яъне B. ин ҷо намонем, чунки кӯтоҳ талаффуз мешавад A ва C, D, E, F ҳиҷоб шудааст, G G, H. дар транскрипсия овози Ч-ро мо ин ду аломатро менависем ки тарзи хондани H-ро, яъне овози Ч-ро медиҳад. ва I, J, K, L, M, N ҳарфи M, O. яъне мо O менависем, вале дар ин ҷо наметавонем худи ҳарфи O-ро нависем, ва чунки талаффузи O камтар O талаффуз мешавад ва ин аломат овози L-ро медиҳад, ки дар вақти хондан мо O мегӯем бо ҳамҷоягӣ бо ин аломати дигар. ва P, Q ва барои ҳарфи U-ро навистан низ, чунки дар англисӣ чунин ҳарф нест, мо
G و U رو می‌نویسیم که خود آواز U رو می‌دهد. Q R دو نقطه یعنی او رو می‌کشیم R تلفظ می‌کنیم S T U V X Y Z یعنی 26 حرف با طرز تلفظ آنها. تشکر زیاد برای تماشای شما و برای دستگیری شما که ما رو وادار میکنه که چون این ویدیو رو برای شما تقدیم نماییم.